анаку модарои азиз, ин навор барои шумояй. Медонам ки бисёр ҳама чиз ма пурсида будем ки бозорда боша навор гирен. Ина имрӯз ма шумода ёфтам. Ҳама чиз ай 100 сомон болояй, то 150 сомонам нархш ҳастай. Лекин бозори Корвонда ина ҷоша ёфтам 45 сомонай. И барои чай тамошобино? Барои мисол ина кӯдакотон ай садик шапуш кришк мебиёранд, шумо метавонед инами аппарат кати тоза кунед, гарантияш кати тоза мекардая. Мана 45 сомон. Уже худаш овоз дора. Без зарар, без дарда. Вообще зарар надора, дардам надора. Мақсад чизи зурая. Озирама очода дар курай. Ина тамошобино. Биненда чӣ хушрӯ 45 сомоне. Бо иҷада насадка доштай, мешочек доштай. Диден тамошобино. Марамад инаҷа бо мешочкоша алиш мекунен. 45 сомоне хеле нарх ягон ҷода нест. Духтаро дархост кунен. Шампун астай барои шакош. Шампун кати мешуви муи сара хок мекини, шонаш кати майда шона. Ҳай майда шона мекини апа. Ҳамаша мерезона. Аввал ба шампун мешуви, хок мекини муи сара, баъд ба шона мекини. Чизе аст ҳамаш мереза. Тамошобино нигоҳ кунен. Ҳами шампун гарантия кати 70 сомон мефурӯхтан. Ҳозир шумо да чанд сомон? 30 сомон. Ина инода 30 сомон ай нархошон бовар кунен ам арзон будай. Иҷада на танҳо мисол ина аппарату ёки ин ам шампуно, балки як буракак борошона биненда тамоми намуди духиёи оригинала, тен, анам хел таналка, дизадаран чизе ки мегирен ҳамаш борошон борои фирминияи оригиналай дасти якумай. Метонен биён харидорӣ кунен. Хоҳен ам чизора дархост кунен, дара как доставкатон мекунан. Бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза. Ҳам якум дарвозаи пажарка ки дар омадаед рияди ростаки то охира биёен, широки рияди охирон айҷа 12 контейнер. Мана марамад як боракак шумо хутон биненда чӣ қа борои фасони хушрӯ доранд. Чизе ки дар корайтона бинависен, мумкин ки ози кадрда нафтам чизе дар кори шумо нависен, боварӣ дорам ки ино доранд барои ҳамаи чи ҳастай. Ҳами якум дарвозаи пажарка ки дар омаден рияди ростаки то охира биён, айнами широки рияд меброен. Инами 12 контейнер мебиён. Тамошобино тамоми намуди косметикаҳои оригинали бо сифати брендови дар иҷа бо нархи дастрасай. Ҷои оптовиша леки донаям метиянина марама доставка доранд. Духи мисол ина қаламои вай краскаҳои қош, ина блондиксои оригинал. Хулос ами ҳар он чизе дар корай пенкаҳошон набинен чанд модел пенка доранд. خو همه یمین با نرخی دسترسایه انا بعد نگاه کننده ایجاد چند نمود شکاتولکچه و سمکه و دیگر هم هستی مرحمت بیاین 12 منمی کانتینر ما رقمشون هم میمونم اگر سراغشون نیفتن نویسنشون این عروسکای جای شما بده دیده نه اسپری سر کرده تا آینه های فسانی خشرو را در اینجا پیدا میکنن من و ای подставкошон набинен чӣ хел хушрӯчаян ина барои нигоҳ доштани косметикаотон бадана хел утюжоку ам хел набуракҳои фасон ина барои домодоям тамоми намуди аппаратҳо ҳаста марамат касе агар омада наметона ма рақамошона мондагиим дар рӯи экран нависеншона доставкатон мекунанд косметикаҳои оригинал ина таналкаҳои хушрӯ дезодорантҳои фасони чизе ки дар корайтона нависен бо шумода мефаҳмонанд و тамошобинон нигоҳ кунен ма шумода чӣ ёфтам анам хел подставкора бовар кунен ҳама бисёр мепурсиден ки навор гирен ин ай бозори Корвон ҷои асосиша ёфтам ҷои оптовиша оптови дига нархай ҳозир ман нархи донара шумода гап мезанам оптови дар кортон боша бо катишон ҳам суҳбат шавед нигоҳ кунен инаи моделш ҳаст манаи фасонуш ҳаст дидена баъд анаин сиёҳуш ҳастай хулоса ино калоношон ай чанд сомай донада 110 сомон калоношай ва инакоша бинен ино чанд пулай ина ёшам 110 сомон духтарако арусако иҷа ҷои шумоя ина барои пешоинатон барои духӣ гирифтан барои мисол таналниву косметикаотона хушрӯ нигоҳ доштан аз анам хел контейнеро ё ин хел подставкаҳо харидорӣ кунен ина меоям 110 сомонан ина модело 180 сомон иҷа бо нигоҳ кунен чанд баиш буда диден тамошобино хулоса ё 110 сомон ва 110 сомон хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен нависен биёен аз наздик тамошо кунен бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ҳами якум дарвозаи пажарка дромаден ку рияди ростаки то охира биёен рияди охирон широки 12 контейнере на 12 контейнер ма рақамошона мемонам агар наёфтеншона нависеншона доставкатон мекунанд
бо хоҳиши зиёди духтаракам ман шумода анам хеле шкатулкаҳои фасон ёфтум. Иҷода ҳам коддоруш ҳастай, ҳам калиддоруш ҳастай. Нархаш аз 30 сомон сар мешава. Қимат чанд сум ай амино? Ина дидана тамошобино. Аз 30 сомон сар мешава то 250 сомон. Аз ҳама калонуш 250 сомон. Хулоса нигоҳ кунед чанд модели фасон дора. Ина шкатулка мегуфтен. Марамат биёен яъне нуқтаи савдо оптавӣ кан нархи донаям ҳозир ман шумода донаша гуфтестам леки оптовиш бо арзон мешада. Ина марамат дона даем нархи хуб кач пешниҳод мекунанд. Марамат касседа дар кораи тамошобино шкатулкаҳои фасони калиддору коддор ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ё ки нависен доставкатон кунанд. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ҳами якм дарвозаи пажарка ки дир омаден ку духтаро ряди ростакӣ то охира биёен широки ряди охирон мешава 12 контейнер даянд. Ина марамат баъд медонен инами саквояж нам хали косметичкара бовар кунен ку ҳам камёфте буд ки пеш ино фақат да каталого будана. Ина нигоҳ кунен ҳозирам ёфтани ҳами чиз да бозор қиндай. ҳозир леки ма шумо да ёфтагим дар ин нуқтаи савдо ҳастай чанд сум янино? 200 акцияти 150 сомон кардаган. И барои косметолого барои арусако беҳад удобнияй. Мисол ягон ҷо меҳмонӣ мераванд арусако мисол ҳама чизошона метавонанд ҳамида хушрӯва гирифта як раванд. Мана нигоҳ кунен аҷоиб фасонаки хушрӯ барои нигоҳ доштанам беҳтарин вариантай. Марамат доставка доранд се цвети фасон 200 сомон будай акцияти 150 сомон шудагай. Ина духтарако шкатулка дар корайтона анам хел косметичкои фасон дар корайтона нависен ҳамин нависен дарава как бурда шумода расонан хиёра бинен ку хушрӯчаян. Марамат ана духтаро бо хоҳиши шумо боз як чизаки дига ёфтум. Ҳамра камакак маълумот бутӣ хоҳарҷон. Ина япаҷон три ва адномай. Ина иҷаш гафри мекуна, иҷаш утиҷоб мекуна, иҷаш бигудӣ мекуна. Дидена три ва адном. Дидена тамошобина. Чанд сум? 120 сомон буди 80 сомониш карда. 80 сомон эч хенас. Тамошобина три ва адном бигудӣ мекардай, гафри мекардай, баъд фен мекардай, баъд утиҷокая. Три ва адном беҳад хушрӯ сифати зур нархаш 80 сомон шудагай. Тамошобино ма як магазин ёфтам ина туҳфаям барен дугонаҳотон да зури бадай як магазин ёфтагим ку ҳами қадар вариантҳои хушрӯ доранд. ира бинен тамоми моделҳо ҳаст. Ям утиҷокая феншона утиҷок чихезур ина тамошобино дидена анак нигоҳ кунен иҷада нархошон аз 50 сомон сар мешидай то 250 сомона. ҳамун 250 сомонаш 400 сомон 300 чанд сомаи профессионалнияй ки дар иҷа 250 сомонай. ҳам 250 сомонро салонода истифода мебаранд ку ҳамун чи будай. хулоса духтарако биёен аз наздик бубинен ё ки нависен хичон шумода мефаҳмонанд кадомаш чи хелай баъд метавонанд ки харидорӣ кунед. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза даянд. ҳамин якм дарвозаи пажарка ки дир омадаин ку духтаро ростаки ҳамин биёен то охира биёен ряди ростакира широки ряд мешава 12 контейнер даянд. ина тамоми намуди косметикаҳои оригинала дизодорант духи фасон ҳамаша инамҷа меёбен арзонай бори хичонай дасти аввалай. леки агар омада натонистен ку нависен доставкатон кунанд. анами тенои китобира бисёр мепурсен духтаро нигоҳ кунен ҳамха моделҳои зурша ёфтум. чанд фасон чанд моделиш будай ин магазинда бо нархошонам нархҳои хуб. нигоҳ кунен 5 қабатаяй 24 намуд тен дора, 24 намуд помадаи маслини дора, 6 намуд хайлайтер дора, 6 намуд румияна дора, чихе зур контур консилера ва чихе бинен зур тамошобино 60 сомон. мана инам китоб 60 сомон. инаиш 50 сомон. и бо 50 сомон будай духтарако арусако иҷа ҷои шумоя. ина марҳамат дидена чихе боракои хушрӯтон ёфтагим доставкаям доранд. шумо нависен агар хитон омада натонистен ку нависен доставкатон мекунанд. ҳам хитенои оригинали фасон бисёр доранд. детскишам будай диден мана барои подростковиёву инам детскиё ё чанд пули бошанд? Ёра 30 сомон мекунад. 30 сомон эй қахшчая 30 сомон мана марамат тамошобино. Ё чанд плая бурак нишонте? ина тамошобино ҳай маҳкамая 50 сомон ай ҳайна кушодагиш ҳастай ҳозир нишон метиҳад. мана тамошобино бинен
ва и қахшручаян мана необычный фасон детскиян иам чанд қабата я нархаш 50 сомон я гала чиз дора ҳама чизша дадра нажора хайлайтер дора мехали блеско чанамон дора теми халиён дора ина марама тамошобино 50 сомон иҷа бозори корвонай ина магазинда ҳамаи чизои оригинал будай ина косметикои фасони профессионали мепирсен аз ами танали сар карда то база под макияжу дигару дигар ҳамаи чи доранд бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ҳами якм дарвозаи пажарка ки диромаден дасти ами ряди ростаки якм дарвоза ки диромаден ряди ростаки то охира биён широки ряди охирон мешава 12 контейнер даянд мана марамат ҳар он чизе дар кораи айҷа бо нархи дастрас метавонен харидорӣ кунен омада ки натонистен нависен шуна доставкатон кунанд барои доғи рӯ барои нест кардани маршинаи рӯ мисол гирди чашм ҳамин чизода мепирсен ки шумо ягон крем ё ягон магазина нишон диҳед духтаро нигоҳ кунед ман як магазин ёфтагиам инам хали сивриткои оригинали сантела доштай нархошон чанд сомай 50 сомоная и барои чай корейский оригинал руда диден барои нигоҳбини пусти рӯ дидена барои маршинка чорнои точка доғи рӯ ҳама чида дар кораи 50 сомон ина тонер гидрофилови масла ина сиворотка дидена дар кортон боша ина биёен баъд медонен духтаро ини хеле пенко иҷада медонен чанд сомон будай 10 сомоне мана марҳамат медонам ки хеле пенкоро мековен мана 10 сомони нархошон беҳад арзони дастрасай баъд борои оригинал доранд ина борои камёфти мисол профессионали бисёриҳо мепирсанд ина косметолого шумоям биёен иҷа буракҳои хушрӯ бисёр доранд бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ҳами якм дарвозаи пажарка ки диромадаен ряди ростаки то охира биёен широки ряд мешава 12 контейнер марамат ҳама чи дар ҷа ҳаст баъдан хеле пудрои чи ном дора инам хеле пудроро хулоса мекованд и чанд плай 60 сомон оригинал бисёриҳо чун медонанд барои чай тушои фасон помадои хушрӯ ана ин чи ина ино чиянд инаи овако и ҳамун сивриткора набори майдаш набори майдаш будай дида инами ҳамаш набориш 70 сомон будай корейский тамошобино мисол ки дневной ночноям хеле дора инам хеле пачка дая 70 сомон сантелара бисёриҳо медонанд ки чихел зурай качестваш ина марамат анами нуқтаи савдода мефурӯшанд омада ки натонистед бинависен духтаро доставкатон бикунанд ҳамаи депиляторора аппаратура бисёр мепирсанд ки ай бозор навор гирен духтаро нигоҳ кунед инами чиз 80-90 сомай як нуқтаи савдо ёфтам 50 сомона ёда 50 сомонай ана ино 65 сомонай мана марҳамат бравнои фасон бо дута насадка дора 65 сомон марҳамат бо иҷа чанд модели дигаам ҳастай духтаро марҳамат метавонед бо нависен шуна доставкатон мекунанд мефаҳмонандтона ки чӣ хелияй мана марҳамат доставкаам дорад баъд инчунин барои мисол аппаратҳои лазер астай ко 600-800 сомонай иноям овардаги будиянд ина ҷои оптумшай инода медонен 400 сомон ина барои лазер аппарат дар кортон бошад 400 соми биёен аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен омада ки натонистен нависен шуна хичон шумода доставка мекунанд бозори корвон тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка ки диромаден ряди ростаки то охира мебиёен инами широки ряд меброен 12 контейнер даянд иҷада ҳамаи чи меёбен занҳои азиз иҷа ҷои шумояй духтарако гул арӯсако бо медонен арӯсакое ки иҷада набори калон мегиранд туҳфатон метиҳанд ина касе мисол ваёи арӯситона бигирен косметикои арӯситона айҷа ҳам арзон ҳам хушрӯ ҳам оригинал ва ҳам бо шумода туҳфа метиҳанд ҳамин аппаратҳои шугаринга мепирсанд марҳамат медонен 30 сомон инаи 100 волташа ёфтам 30 сомон буда ин нуқтаи савдода ана ин намудаш 200 волтай ҳама ҷода 100 сомона 120-70 сомон ина инода 70 сомон буда марҳамат аксия кардагиан 70 сомон ана баъд ана ва якошам астай ай 8 сомон сар мешава марҳамат то 1 килогара дорена ана и аппаратш боша тамошобино ина нигоҳ кунен тайёрак силиконови 30 сомонай дар кортон боша шугаринг бисёр мепирсад ина дар кортон бошад дархост кунен дарав доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи
пажарка якм дарвоза. Инам якм дарвозаи пажарка ки дромаден рияди ростаки то охира биёен чироки рияд мешавад 12 контейнер даянд. Баъд нигоҳ кунед барои пеши оина анам хел ва яку ҳастая барои кистичкавам хеле гирифтан. Бинед чӣ хел хушрӯ 5 сомон 10 сомон 15 сомон се нархай. Марама доставка доранд. Дар кортон боша доставкатон мекунанд. Хоҳен ина биёен боротона бинен тамошо. Борошона бинен тамошо бино. Ира бинен наборои шона чӣ хел хушрӯ вай. Ҳам қаброи фасон бисёр доштиян. Эҷада бо сабат ҳам тайёр мекунанд арӯсако. Ҳамаи борошон ҳам арзонай, ҳам оригиналай. Ина ба шағу арӯсам мисол сабат тайёр мекунанд. Ина биёен интихоб кунед, доставкатон кунанд. Тамоми духиёи оригинали дубайскира шумо аз анами нуқтаи савдо пайдо карда метавонед. Нигоҳ кунед ҳама духиёи брендови Шанел ам астай. Ина нигоҳ кунед хитон биненда духтарако ҳамаш духиёи фасонай. Мана марамат касседа дар кораи метавонед нависен шона доставкатон кунанд. Нархошонам нархои хубай тамошо бино. Доставкатон ина зебра чанд сумай? Зебра оригинал оптови 235. Оригиналыш оптовиш 235 сомон. Ай донадам ба метиянам 235 сомонда. Донадам метиям. Ина донадам 235 сомонда метиян. Ина эклату ина чӣ духие ки мебинен ку тамошо бино ҳамаш оригиналай. Метавонен дархост кунен бо ина духие қиматии чанд сад долларай ку аз ваёям дархост кунен ино мебиёрам пад заказ. Марамат бозори корвон даян. Ина хеле намудошам астай нигоҳ кунен. Иношам дубайскиян. Мане Дубай ам аста, Туркия ам дорем. ҳам дубайский будай ҳам турецкий. Марамат тамошо бино бозори корвон тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка ки дромаден амир рияди ростаки то охира мебиёян широки рияд медонен 12 контейнер мешава. Ина нигоҳ кунен таналкои оригинал дизодорантои фасони хушрӯ хулоса инамҷа ҳамаи чӣ ҳастай. Агар омада ки натонистед нависен доставкатон мекунанд. И чиай? И после макияж спрей, после макияж фиксатор. Ха, фиксатор будай диден чанд сумай? Ёшам буда. Ай бисум ай шиглам аста. Инаи ҳозир мода шидаги ку Instagram тренди Instagram шиглам. Ҳам чиз 56 сомон ай. Шумо да чанд сумай? 20 сомон. Марҳамат. Тамошо бино пад макияжам ҳаст. Метавонен биёен аз наздик бо рахошона бинен. Боварӣ дорум ки маҳ пултон мешава.